даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии маданияти андозсупорӣ баҳои бо фарҳанги ҷомеа ҷамъбаст гардид. Ба ин муносибат дар толори раёсати андоз дар вилояти Суғд чорабинӣ баргузор гардид. Муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яъқубӣ дар чорабинии мазкур иштирок намуда ба ғолибон таъкид кард ки барои марҳилаи дигари озмун омодагии ҷиддӣ гиранд. Мақсад аз ташкили озмун баланд намудани сатҳи дониши хонандагону наврасон оиди мафҳум ва моҳияти андоз маҳсуб мешавад. дар вилоят ҷода аз 8000 иншоотҳо дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ ва ҳаёти ҷомеа бунёд ва мавриди истифодабарӣ қарор гирифтанд. ва бояд як чизи муҳимро қайд кунем ки ин як ҳашари умумихалқие ки пешвои мардуми миллат эълон карданд. дар ин бунёди иншоотҳо на балки маблағҳои бюҷетӣ аз он маблағҳое ки мо тариқи андоз бурӯчин кардем, балки ин ба маврид аст ва бояд қайд кунам ки соҳибкорон иқдоми пешвои мардуми миллат, иқдоми муҳтарам раиси вилоятро дар вилояти Суғд дастгирӣ карда бисёр иншоотҳоро дар маҳалли зисти худ, бисёр корхонаҳои саноатии нав, иншоотҳои иҷтимоӣ, фарҳангӣ, соҳаи маориф, тандурустӣ бунёд карданд ва мавриди истифодабарӣ қарор доданд. озмуни мазкур дар ду номинатсия гузаронида шуд ки ҳадафи асосияш ба наврасону ҷавонон фаҳмонидани моҳияти андоз ва андозсупорӣ маҳсуб мешавад. даври аввали он байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз рӯи номинатсияи расмӣ беҳтарин гузаронида шуда буд ки мавзӯи он андоз аз нигоҳи наврасон буд. номинатсияи дуюми озмун бошад бо ҷалби донишҷӯёни мактабҳои олии касбӣ, шаҳрвандон ва соҳибкорон оиди донандаи беҳтарини кодекси андоз доир гардид. сармутахассиси раёсати маорифи вилояти Суғд Бахтиёр Сарҳадов таъкид намуд ки ташкил ва гузаронидани чунин озмунҳо байни хонандагон имкон медиҳад ки наврасон моҳияти андозро ба хубӣ дарк намоянд. ҳамаи шуморо бо ин ғолибият аз номи сардори раёсати маориф табрику муборакбод менамоем. боварӣ дорем ки ғолибони даври озмуни вилоятӣ дар даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур бо дониш ва истеъдоди баланди хеш шарафи вилояти Суғдро ҳимоя намуда бо дастовардҳои арзанда бармегарданд. иштироки фаъолии шумо хонандагони азиз дар ҳамаи озмунҳо аз заҳмати омӯзгорони меҳрубони шумо сарчашма мегирад. ҳамин меҳнати бедареғи устодони гиромӣ ва нозирони андози вилоят дар шаҳру ноҳия аст ки аҳли ҷомеа аз мафҳуми андоз огоҳии бештар пайдо менамоянд. дар ҷанбасти даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии маданияти андозсупорӣ баҳои бо фарҳанги ҷомеа наздик 40 нафар ғолибон ва иштирокчиёни фаъол аз рӯи ду номинатсия бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии раёсати андоз қадрдонӣ шуданд. аз рӯи номинатсияи расмӣ беҳтарин байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ 20 нафар ғолибон аз ҳамаи шаҳру навоҳии вилоят муайян шуданд. аз рӯи номинатсияи расмӣ беҳтарин байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ 20 нафар ғолибон аз ҳамаи шаҳру навоҳии вилоят муайян ва соҳиби тӯҳфаҳои хотиравӣ шуданд. аз рӯи номинатсияи беҳтарин донандаи кодекси андоз бошад 20 нафар ғолибони дигар ки аксарият донишҷӯёни донишгоҳҳои олӣ ва соҳибкорону шаҳрвандон буданд бо ифтихорномаи раёсати андоз ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. ғолибон аз иштирокашон дар озмуни мазкур изҳори қаноатмандӣ намуданд, зеро бо ташкили чунин озмун онҳо оиди андоз ва андозсупорӣ маълумоти зарурӣ пайдо карданд. акнун ин ғолибон барои иштирок ва ба даст овардани ҷои ифтихорӣ ба даври ҷумҳуриявии озмун омодагӣ мебинанд. раёсати андоз дар вилояти Суғд ҳамчунин 10 нафар омӯзгорони донишгоҳҳои олӣ ки барои ташкили озмун мусоидат карданд ва намояндагони васоити ахбори оммаро барои инъикоси рафти баргузории озмун саҳм гузоштанд бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ намуд. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.